инак даври ҷанбастӣ ва хеле ҳасоси озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат хотима ёфт. давоми 4 рӯз дар шаҳри душанбе беҳтаринҳои ин озмун аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ байни ҳам қувваозмоӣ намуданд. дар даври ниҳоӣ талабот барои иштирокчиён бисёр ҷиддӣ буд. маросими ҷоизаспорӣ ба ғолибони озмун дар толори театри давлатии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ баргузор шуд. дар ин маросим раиси комиссияи даври ҷумҳуриявии озмуни илм фуруғи маърифат, муовини сарвазири мамлакат Матлубахон Саториён аз номи сарпарасти ин озмун, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштирокчиёнро табрику таҳният гуфта, доир ба дастовардҳои илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ сухан кард. сипас дар вазъияти тантанавӣ ба ғолибон аз рӯи 7 номинатсия – математика, физика, биология, химия, география, технологияи иттилоотӣ ва ихтироокориву навоварӣ диплом, ҷом ва мукофотпулӣ супорида шуд. аввалин озмун дар даври мактабӣ буд, ки дар мактаб гузашт ва ман рохат гирифта ба даври ноҳиявӣ рохат гирифта иштирок кардам. аз даври ноҳиявӣ ба шаҳрӣ рохат гирифтам ва инак дар даври ҷумҳуриявӣ ман ғолиб гаштам. ман хеле шод ҳастам, ки чунин озмунҳо дар ҷумҳурии мо баргузор гардида истодаанд ва миннатдории худро ба пешвои миллат расониданиам ва ман хеле аз чунин озмунҳо шодам ва мехоҳам чунин озмунҳо бештар шаванд. ман миннатдории худамро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки дар қатори озмунҳои ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, Тоҷикистон ватани азизам аст, бори аввал ин озмунро барпо карданд ва ба натиҷаи назаррас расидем. ваъда медиҳем, ки дар оянда илми худро сайқал дода дар ватани азизамон хизмат мекунем. дар озмуни илм фуруғи маърифат сазовори ҷои дуюм гаштам ва ба маблағи 15 000 сомонӣ мукофотонида шудам. миннатдории хешро ба сарпарасти ин озмун муҳтарам ҷаноби олӣ пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдат Эмомалӣ Раҳмон расониданиам. бояд гуфт, ки озмун тибқи амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади амалисозии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф солҳои 2020-2040 ва ҷиҳати рушди тафаккури техникӣ, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология, тавсеаи ихтироокорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин дар ёфти истеъдодҳои нав дар ин самт аз ин ба баъд ҳамасола баргузор карда мешавад. дар соли аввал 350 давталаб иштирокчии даври ниҳоии ин озмун буданд. миннатдории худро ба ташкилотчиёни озмуни ҷумҳуриявии илму фуруғи маърифат бахусус ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки ба мо наврасону ҷавонон хело имкониятҳои зиёдеро фароҳам оварданд. баргузории озмуни ҷумҳуриявии илму фуруғи маърифат шаҳодати гуфтаҳои болост. ин озмун ба ҳар як нафар имконият медиҳад, ки илму дониши худро инкишоф дода онро дар амал татбиқ намояд. дар озмуни ҷумҳуриявии илму фуруғи маърифат аз рӯи номинатсияи ихтироокорӣ ва навоварӣ иштирок намуда дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои сеюм гардидам ва бо мукофоти пулӣ сарфароз гардонида шудам. лозим ба зикр аст, ки дар ин маросими тантанавӣ ҳамчунин омӯзгорон ва волидайни ғолибон бо ифтихорнома, мукофоти моддӣ ва маънавӣ қадрдонӣ шуданд. ман аз пешвои миллат аз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бисёр миннатдорам, ки чунин як озмунҳои дар кориро, ки барои халқи мо барои ёфтани истеъдодҳо лозим аст, ташкил кардааст. аъзои ҳакамон мегӯянд, ки ҳарчанд озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар мамлакат соли аввал аст баргузор мешавад, вале таваҷҷӯҳ ба он чун озмунҳои дигар зиёд аст. ба андешаи онҳо ин ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон низ ба маврид ва натиҷаовар аст. барои таҷрибаи аввал ин натиҷаи хеле хуб аст. ана баъзе ҷавоное ки мо дарёфт кардем хеле боистеъдод ва орзу дорем, ки ино барои ино амин имрӯза ҷоизҳое ки ино гирифтанд барои як такони хеле ҷиддӣ медиҳанд ва дар оянда мо ҳисоби ино олимони хеле барҷаста, ихтироокорон, инженеро пайдо хоҳем кард. умуман ман фикр мекунам, ки озмуни ин фуруғи маърифат айни муддао аст барои кишвари мо, барои пешрафти илм ва техника дар кишвар ва ман боварӣ дорам, ки сол ба сол сифати гузарондани ин озмун хубтар мешавад. ҳамин гуна озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат, ки таваҷҷӯҳи қишрҳои гуногуни ҷомеаи Тоҷикистонро ба омӯхтани илмҳои дақиқ, риёзӣ ва навовариву ихтироокорӣ ҷалб кард, хотима ёфт, вале фақат то соли дигар.
علمان کشور میگویند که سالهای بعدی شهامت این آزمون نیز به مراتب خواهد افزود.